Ассалому алейкум ва раматлаҳи баракату. Апо хӯрҳо ва акӯҳо. Ҳамаи яхело шумо дар комментариҳо бисёр ақуратҳои безе мекунанд. Шумо чӣ апову хӯҳар надоред ки иқа ақуратҳои безе мекунед? Ҳамин шумо як ақуратҳое мекунед ки даже рӯсу хали ақуратҳоро намекунанд. Ман шумо бародаро дар Худованд меспорам. ҳам яхел бародаро навистиянд ки ту ховари Мадина Басаеваи? Мадина Басаева апаи ту ай? Ман ҳоле дар саволи шумо ҷавоб медиҳам. Мадина Басаева апаи ман нестай. Ман Мадина Басаеваро намешиносам. Ман дар ютуб навистам, буромад видеошу комментариҳош. Апаи Мадина Басаева, ман ҳамаи видеота дидам. Ман даста хоҳиш мекунам. Ба хотири мане, ба хотири модарат не, ба хотири ҳишка, ба хотири Аллоҳ. Дигар ӯ корота накун. Ту дар либосои тоҷикӣ мезебад. Ту чиз кун, аз Худованд бахшиш пурс, аз Худованд бахшиш пурс, дигар он корота накун. Ту дар ман як видеота дидам, дар онҷа ҳиҷоб кардагӣ. Ҳиҷоб ту ҳам хел мезебад. Ту чема ину либосо ҳиҷоб мезебата. Ту каналта, ӯ каналта ҳамаи видеота удалит кун. Каналта мусулмонӣ кун. Каналта дар дур каналет ягон видеои пухтупаз бикун. Ягон нақл ки мо ёд бигирем ай худут. Ҳамин ту вақте ки ҳоли ин корро мекунӣ, вақте аз ин дунё мерӣ, ту худат тоқаи, на модарат, на падарат, ҳеҷ кас дар пешат нести. Худат тоқаи, фақат Аллоҳ дар пешат астааст. Ту бахшиш пурс. Худованд бахшандаи меҳрубон аст. Дигар ӯ корота накун. Каналта мусулмонӣ кун. Ҳамин корои пухтупаста кун, ягон нақл кунӣ мусулмонӣ ки ягон кас аз ту бина. Апаи Мадина, апаи Мадинаҷон, ман ту дар Худованд иқа ҳусни зебо додай. Ту корота накун. Ман ждат мекунам ки ту ка як видео мепардоӣ ки дар онҷа ягон чи пухтестиву ба киртаи чизи тоҷикиву дар сари нумолӣ. Ҳамаи бародароро Худованд нигаҳбонатон бошад. Ҳама дар паноҳи Худованд бошед. Апаи Мадина Басаева. Ман ждат дорам ки кай шумо видео